рушд байни 10 ва 12 моҳагӣ. то зодрӯзи 1 фирӯза 2 моҳ мондааст ва рӯзҳои ӯ пур аз фаъолиятҳо мебошанд. вай ҳамеша дар ҳаракат аст, ҳеҷ гоҳ истироҳат намекунад. ҳама чиз таваҷҷӯҳи ӯро ҷалб месозад ва ӯ пайваста бо бозӣ машғул аст. вай тавассути бозӣ олами атрофро меомӯзад ва қобилиятҳои худро месанҷад. ҳоло вай метавонад ба ҳар ҷое ки мехоҳад биравад. зуд гавак мекашад, бо эътимод менишинад ва ба мебел такя карда ҳаракат мекунад. вай моҳирона бозичаҳоро бо 2 даст мегирад, онҳоро бо ҳам мезанад, тафтиш мекунад ва ба сурохиҳо зада онро берун мекунад. вай метавонад чизҳои хурд ва хӯрокро бардорад. вай ин ҳолатро дар ошхона ҳангоми хӯрдан ва пиёларо дар дасташ нигоҳ доштан нишон медиҳад. модари Фирӯза мустақилияти ӯро ҳатто ҳангоми оббозӣ пас аз хӯрок ҳавасманд месозад. Фирӯза дӯст медорад ки ба модари худ талқин кунад. вай ба ӯ дар машғулиятҳои гурӯҳӣ вақт гузарониданро хеле дӯст медорад. вай дар назди модараш худро беҳтар ҳис мекунад, шармгин аст ва ба бегонагон боварӣ надорад. вай ба даъвати модараш посух мегӯяд, бо овоз ва имову ишора муошират мекунад. вай суханони модарашро мефаҳмад ва бештар хоҳиш ва манфиатҳои худро истифода мебарад. волидони Фирӯза рушди ӯро аз наздик назорат мекунанд ва онро ҳавасманд мегардонанд. муҳити Фирӯза ки қисми зиёди рӯзро дар он мегузаронад, ҳавасмандкунанда ва бехатар аст. вақташон чун дар якҷоягӣ мегузарад, пур аз муҳаббат ва бехатарӣ аст.